омадани ҳавои сард ва боридани барф дар мамлакат ба паррандагону ҳайвоноти нодир таъсири бевоситаи худро мерасонад. Бо мақсади ҳифзи паррандагон дар фасли сармо аз ҷониби масъулини шуъбаи ҳифзи муҳити зисти шаҳри Турсунзода дар соҳили дарёҳои Қаратоғ ва Ширкент корҳои биотехникӣ анҷом дода шуд. боришу барфи зиёд дар домонакӯҳо ва соҳилҳои дарёҳо метавонад ки паррандагонро ба нестиву нобудсозӣ оварда расонад. бо ин мақсад шуъбаи ҳифзи муҳити зист дар шаҳри Турсунзода корҳои биотехникиро ба роҳ мондааст. имрӯз дар соҳили дарёи Қаратоғ ва соҳили дарёи Ширкент миқдори зиёди гандум ва донҳоро барои паррандагон оварда пошида шуд. бояд гуфт ки ин маротибаи чорум аст ки дар давраи зимистони солҳои 2023-2024 аз ҷониби шуъбаи ҳифзи муҳити зисти шаҳр корҳои биотехникӣ гузаронида мешавад. масъулин аз захираҳое ки барои ҳифзи ҳайвонот ва паррандагон аз ҷумла алафи хушк ва дони гандум захира карда буданд, ҳоло дар рӯзҳои сардӣ аз он истифода мебаранд. бо мақсади кӯмаки ғизоӣ расонидан ба ҳайвоноту паррандагон дар рӯзҳои сарди зимистон, кормандони шуъбаи ҳифзи муҳити зисти шаҳри Турсунзода корҳои биотехникиро дар дигар мавзеъҳои шаҳр низ мегузаронанд. Фаридуни Субҳон, Садриддини Иброҳим, шаҳри Турсунзода, Ахбор.